پس از مرگ مادر به خلاصه آمدم که باید همیشه دوستدار زندگی باشیم و هر یک لحظه حیات را ثمرناک استفاده برده خوش و خرسندانه زندگی کنیم، چون حیات زودگذر است، زود می رود و ما حتی تصور نمی کنیم که پگاه ما را چی انتظار است. پس از مرگ مادر من هر لحظه که غمگین بودم، هر اون غم و دردی که در دل خود داشتم به ورق نوشتم، ایجاد کردم. آن غم و اندوه خود را همش را نوشته دل خود را خالی می کردم و می خواستم یک که از لحظه های بهترینه که با مادرم گذرانده بودم منظور شمایان گردانم. تماشابینان ارجمند، وقت در گذر است، زود می رود. هنگام میجه زدن ماه‌ها، سال‌ها می گذرند، لیک ما بیخبر و بیخبر. زندگی چقدر تو گوارایی، رنگینی و با تراوتی، لیک افسوس تو مانندی بارانی بهاری و تیر و کمان زود گذری. غرق خیال می شوم، خاموشی و آرامی تمام وجودی مرا فرا می گیرد. تپش دلم را احساس می کنم. هنگام چشم پوشیدن تمام زندگی، حیات بچگی، دوره دانشجویی، لحظه های بهترینی که با مادرم گذرانده بودم پیش نظر می آید و مرا به یک دنیای افسانوی فرا می گیرد، وارد می نماید. آرزو می کردم که این فرصت به آلایش هیچ خاتمه نیابد، هیچ تمام نشود، لیک وادریغ این لحظه های فراموش نشونده تا آن دمی که زندگی هست و حیات دوام دارد، تا آن دمی که دل من می تپد جاویدان خواهد ماند. آخرهای ماه اوست به یاد آوردم لحظه ها، تخیلات، حیاتی واپسین. تصور کردم که انجام همه کار دنیا عاقبت پشیمانی است. روزهای آخرانی که با مادرم گذرانیده بودم فراموش نشونده، ناتکرار و صمیمی بودم. من به درجه فکر هم نمی کردم که این لحظه ها تیز گذرند. روزی مشاهده کردم که مادر در کنج نشسته به گوشه چشم دوخته به خیال غرق شده است. از نگاه او معلوم بود که خیلی غمگین، اندوهین و خواطر میتابد، پریشان و ناآرام است. او تصور هم نمی کرد که این لحظه های آخرین او در حیات می باشد. با همه این غمگینی پیخست کردم و نگاه کردم و درک نمودم که به زندگی با دل پر، با نیتی نیک و آرزوهای صمیمی نگاه می کند. زندگی را دوست می دارد، با امید و آرزوهایش زندگی را دوام می داد و می خواست که تمام خوشی های زندگی را بیند، خرسندی فرزندان، نبیرگان را با هم بچشد.
лек ин рӯзҳо такрор нашаванда, ин рӯзҳо дар гузар. рӯзе хабари нохуше ба гӯши модар бирасид. ӯ огаҳӣ меёбад, ки чашмони шаҳлои ӯ, чашмони пурнури ӯ камнур шудаанд. чашмонаш тираву хира шудаанд. ин хабари гӯшхарош дили модарро чок кард. модар ҳатто тасаввур намекард, ки рӯзе чашмони ӯ хира мешавад, рӯзе чашмони ӯ тира мешаваду ӯ дигар хушиҳои зиндагиро дарк карда бо чашмони зебояш дида наметавонад. бо ин ҳама нохушиҳо модар бо сабр буд, бо тамкин буд. аз нигоҳи ӯ пайхас кардам, ки ба зиндагӣ боз ба дили нияти нек назар мекунад. вале худро аз даст намедод. боз худро таскин мекарду зиндагиро давом медод. ҳеҷ гоҳ аз орзуҳои худ даст намекашид. ба хислати мардонавории ӯ ҳавасам меомад. модар, чӣ қадар ту бузургӣ, чӣ қадар ту азизи арҷмандӣ, ки ҳатто ҳама пастиҳои зиндагиро паси сар карда ба зиндагӣ бо нияти нек назар мекунӣ. ниҳоят рӯзе расид, ки чашми модарро ҷарроҳӣ карданд. пас аз ҷарроҳӣ пайвандон, ҷигарбандонаш дар паҳлӯи ӯ буданд. ӯ фикр кард, ки дигар сахтиҳои зиндагӣ паси сар шуданду ӯ зиндагии хуберо интизор аст. ҳамаи наздикон низ ба хабаргирии модар омаданд. меомаданду аз чашмони ӯ пурсон мешуданд. лек як чизро ман дарк кардам, ки пас аз ҷарроҳӣ чашмони модар беҳтар нашуда буданд. лек бо ин ҳама модар ба ҳама бо сухани самимӣ меҳрубонона ҷавоб медод. чашмони ман сиҳат шуданд. акнун ман зиндагиро боз ҳам зеботар мебинам. хавотир нашавед, пайвандонам, ман сиҳат шудам. лек дили фарзандон инро ҳис мекарду дили модарро ғамгин кардан намехост. бинобар ин доири ин мавзӯъ сухане ҳам намекард, ки боз дили модарро наранҷонад. охир модар бузург аст. мо бояд модарро эҳсот намоем. пас аз ҷарроҳӣ модар ба ҳавли худ баргашт. ҳамаи ҳамсоягон, хешу ақрабо, наздикон, пайвандон ба дидорбинии модар омаданд. модар аз дидори онҳо чунин хушҳол буд. ӯ чунон шахси ғамхору меҳрубон буд, ки ба ягон нафаре бо нияти бад, бо чашми бад ҳатто нигоҳам намекард. ҳатто як ҷонвареро ҳам осор намедод.
чун хислати беҳтарин дар ӯ буд. Нексиришту некбин буд. ҳамеша ба касе мадад мерасонид. ягон маротиба ман ҳатто дида ҳам набудам ки ӯ бо ягон сухани қабеҳи худ касеро ранҷонида бошад. ҳамеша нармдил, меҳрубон, ғамгусор буд. ин хислати модар ҳамаро дар ҳайрат меоварданд. модар ҳамаро дида шоду масрур шуд ва тасаввур кард ва фикр ҳам намекард ки ин лаҳзаҳои охирини ӯ дар ҳаёт будаанд. пас аз чанде моҳи сентябр шуд. модар зиндагиро давом медод, лек рӯзе мешавад ки ӯ ҳаётро падруд мегӯяд. ин хабари нохуш ба гӯши ҷигарбандон мерасанд ва фарзандон ҳатто фикр ҳам намекарданд ки аз модари худ маҳрум мешаванд. фарзандон ҳатто дарк ҳам намекарданд ки дигар модарро намебинанд. дигар модар ҳамроҳи онҳо нест. бемодарӣ рӯзҳои бадтарин аст дар ҳаёти инсонӣ. бемодарӣ рӯзҳои сахттарин аст. дӯстдори модарон бошед. модаронро иззат кунед. дар вақти ҳаёт буданашон ба қадри онҳо бирасед. нагузоред ки дили модар ғамгин шавад. нагузоред ки модар сахтиҳои ҳаётро бинад. ҳамеша дӯстдору мададкори модарон бошед, чун модарон олиҳаи ҳаёт ҳастанд. модарон ҳамеша дуогӯи мо ҳастанд. ба ҳамаи шумоён хушиҳои рӯзгорро таманно дорам. агар лаҳзае шуморо ба ҳаёти модари худ ворид карда бошам, хушҳол ҳастам, чун бемодариро танҳо бемодар ҳис мекунад. ин дарде аст ки мо онро гуфта наметавонем. ин як дарде аст ки мо танҳо ӯро ҳис мекунем. ва вақте ки аксҳои модарро мебинам, хаёл мекунам фиғон бардорам, ба куҷое равам, дарди диламро ба кӣ гӯям? ки маро дӯст медошта бошад ба мисли модар? ҳеҷ кас. чун модар ишқи поки самимӣ дорад, меҳру муҳаббати беандоза дорад. модар ҳамеша дӯстдор, мададкори ҳар яки мо фарзандон аст. боқӣ зиндаву саломат бошед. салом бинандагони азиз, як лаҳза таваҷҷӯҳ намоед. маркази хират ба истиқболи рӯзи модарон озмуни модархониро дар ду бахш назм ва наср эълон менамояд. шумо агар дар бораи модар дар жанрҳои гуногуни шеърӣ чизе аз бар намудаед, пас дар назди дурбини телефон ё камераи худ онро сабт намуда ба ин суроға ирсол намоед. ё агар қиссаву ҳикояи ҷолибу шуниданиро дар бораи модар медонед, пас дар озмун иштирок намоед. фаромӯш накунед ки аъзои ҳакамон тарзи хондан ва нақл кардан ва мазмуну муҳтаворо ба инобат мегиранд.
илова бар ин навори шуморо мо дар канали худ яъне канали хират дар ютуб мегузориму ҳар видеое ки бинанда ва лайки бештар гирад ба он иштирокчӣ баҳои баланд насиб мегардад. ҷамъбасти озмун санаи 8 март соли 2022 ғолибонро мукофотҳои пулӣ интизор аст. ҷойи аввал дар бахши назм 500 сомонӣ, ҷойи аввал дар бахши наср 500 сомонӣ, ҷойи дуввум дар бахши назм 300 сомонӣ, ҷойи дуввум дар бахши наср низ 300 сомонӣ, ҷойи севум дар бахши назм 200 сомонӣ ва ҷойи севум дар бахши наср 200 сомонӣ. мо интизори шеърҳои зебои шумо то санаи 8 марти соли 2022 ҳастем ва мӯътақид ҳастем ки шумо ғолиб мебароед. моро ҳамроҳ бошед.